шарофат дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон коргарди меваи хушкро ба роҳ мондааст. Бо ин роҳ вай соҳибкории хешро дар соҳаи агробизнес оғоз намуд. Идеяи ташкили чунин кор замоне ба миён омад, ки зардолуҳои дар боғаш парвариш ёфта нобуд шуда дар бозор арзиши худро гум карда буданд. Пас аз пешниҳоди бизнес лоиҳа ба Юсаид таҷҳизоти зарурияро дастрас намуд. ҳоло вай наздик 4 тонна зардолуро хушк кардаасту харидорони маҳсулоташ дар навбатанд. пеш ман вақте ки хушк мекардам 50 дирам ёки 1 сомонӣ ба базор мегирифтам, барои ин ки маҳсулот бозоргузар набуд. ҳозираш ба аллакай ҳозир 7 сомонӣ харидор дорем дар айни ҳол. дар шаҳри Душанбе масъулини лоиҳаи Юсаид оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон ба хабарнигорон аз рафти амалишавии лоиҳаи мазкур иттилоъ доданд. лоиҳа 13 шаҳру навоҳии вилояти Хатлонро дар бар гирифта асосан ба соҳаи маҳсулоти ширӣ ва меваю сабзавот равона гардидааст. барои истеҳсоли маҳсулоти ба бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир ба рушди соҳаи агробизнес 48 коргоҳҳо дар доираи лоиҳа дастгирӣ ёфтанд. онҳо ба омӯзишҳо ҷалб гардиданд, бо таҷҳизоти зарурии истеҳсолӣ таъмин шуданд ва ниҳоятан маҳсулоти дилхоҳро истеҳсол карда ба бозор пешниҳод намуданд. номи барнома ки рақобатпазирӣ аст, ҳадафи асосии ин истеҳсоли маҳсулотҳои рақобатпазир ва ба бозор баровардани ин маҳсулотҳо ба бозори даруна ва берун аз Тоҷикистон баровардани ин маҳсулотҳо мебошад. олу, зардолу аз вилояти Хатлон, мевои барвақтӣ, тарбуз дастгирӣ карда шуда буд, ки содирот ба давлатҳои Прибалтика, махсус ба Литва содирот карда шуда буд. ҳозир барнома дар давоми солҳои оянда як ҳадаф барои худ мондагӣ аст, ки маҳсулотҳои коркардшударо ба бозори беруна бароварда муаррифӣ намояд. яъне ба воситаи иштирок кардан дар выставкаҳои ярмаркаҳои гуногун дар хориҷа ин маҳсулотҳо пешниҳод карда мешавад ба харидорҳои хориҷа ва бо дастгирии лоиҳа ин маҳсулотҳо ба бозор бароварда мешаванд. лоиҳаи Юсаид оид ба беҳтар намудани рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон 5 солро дар бар мегирад. буҷаи он 18 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. дар он ба бахши хусусӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардида ба баланд бардоштани сатҳи шуғулнокӣ мусоидат мекунад, таъкид гардид дар чорабинии мазкур. инчунин гуфта шуд, ки намояндагони васоити ахбори умма низ бояд дар саҳм гузоштан ба рушди агробизнеси Тоҷикистон бетараф набошанд. онҳо бояд соҳаи кишоварзиро аз агробизнес фарқ намоянд. барои ҷалби бештари хабарнигорон ба ин соҳа бошад дар доираи лоиҳаи Юсаид озмун эълон гардид. ҳар як хабарнигоре, ки дар озмуни мазкур иштирок менамояд, дар муаррифии маҳсулоти Тоҷикистон ба бозори ҷаҳонӣ саҳми худро мегузорад. чаро ин гуна мавзӯъ камтар инъикос мешаванд ва аксарияти журналистҳо дар ибтидо гуфтанд, ки гӯё он як мавзӯи дилгиркунанда аст. аммо вақте ки мо дар бораи маълумотҳоро ба онҳо пешниҳод кардем ва тарзи пешниҳоди нисбатан муваффақонаро ба онҳо омӯзондем, аллакай таваҷҷӯҳ он қадар зиёд шудааст, ки мо мебинем, ки чӣ қадар мавзӯъҳоро аллакай пешниҳод мекунанд аз тариқи ҳам расонаҳои давлатӣ ва ҳам хусусӣ. барои ҳамин яъне фикр мекунам, ки худи ворид набудан ва огоҳ набудани журналистон мушкили рақами як аст. онҳо вақте ки ба мавзӯъ ворид мешаванд ва огоҳӣ пайдо мекунанд, аллакай ҳам контенти худро васеътар мекунанд, ҳам метавонанд, ки ба дигарон ангеза диҳанд барои қобили харидорӣ шудан ва рақобатпазирии маҳсулот мусоидат намояд. шарофат соли равон нақша дорад ба хушк кардани олуча ва ҳам помидор низ оғоз намояд, зеро талабот ба ин намуди маҳсулот зиёд мебошад. инчунин таҷҳизоти бандубастро харидорӣ намуда маҳсулоташро бо бренди Тоҷикистон ба бозори ҷаҳонӣ содирот кунад. гузоришҳои Ғулой Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.